ассалому алайкум ба ҳама, хуш омадед ба канали Ҳамватан. Имрӯз якум видеои ман дар бораи VPN мешавад. Ҳамаи шумо медонед VPN чиye, барои чӣ даркорад. Касе ки дар Россия мехоҳад даруни Instagram дура бе VPN ҳеҷ вақт наметавонад омада. Ман имрӯз шумо дар як VPN машқкардагӣ нишон метиҳем ира чӣ хис кашад кунем. Мо дарин Play Market медуроем, дар поиск менависем ҳамин чиза ёзи вибрация ина диден чиза менависем, баъд установка мекунем, дарунаш медуроем. Мода мегӯяд ки я ссилка-пилка бояд бимонем. Ссилка мода дар кор нестад. Чӣ хел мо ссилкаро мегирем, бояд соат даруни чӣ надуроем. Дар поиски Telegram менависем, ҳамун чизе нависем дар Play Market, дар поиски Telegram менависем, дар мо бот мебирояд, боташ старта меҷухем, ҷада мебирояд ки ба чиз кунем, ба кадом телефон нем шумо. Ба телефони Android бошен, Android-а меҷухем. Агар iPhone бошен, iPhone-а меҷухем. Ини ман телефонам Android-а меҷухам. Инҷа ссилка мебирояд. Ссилкаро копировать мекунем. Копировать кардем, даруни бот медуроем. Инҷада углишда ҷои настройкаро меҷухем. Баъд дар мебирояд ки настройка вручную. Настройкаро ҷухидем, настроита меҷухем. Дар ҷа баъд продолжата. Барои даргирондан мегӯяд ки разрешите ҳамин VPN-а установить VPN соединение. Мо меҷухем галочкаро, разрешить меҷухем. Баъд дард мегиронем. Ина бинед дар 1 секунд ягон чиро ждат карда, почра ждат накарда, мо даруни VPN медурем. Ҳамин мебинем ки чӣ хел VPN-и мо кор мекунад. Экаместем. Ина уқаяро наистодем, дар 1 секунд VPN-и мо кор дода омад. Ина мебинем профил ҳама чизи мо. Ина. Ҳамин видеоро лайк кардем, подписаться кунем ба кадоме ки VPN дарои кунем, бина чӣ хис. Экаместем. Ина уқаяро наистодем, дар 1 секунд VPN-и мо кор дода омад. Ина мебинем профил ҳама чизи мо.